салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дӯстони азиз, боз ҳам навор аз ҷои апа истора мешавад. Беҳад новинкаҳои фасони хушро вардагиянд. Марҳамат, бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза, 2-ум қатор. Рақамашона мемонам, чизе ки дар кора бо хучо напурсен миқдаро. Ина пончаҳои фасони туркӣ омадай. Нархшон чанд? 350 сомон нархшон ай духтаро. Духтаро, куртоҳош баъзивиян ҷудогона. Мана куртоҳош 200 сомони ай. Марҳамат, касе ки агар ҳар тиша комплект када мегира, арзон мекунам. Мана бинед чӣ хел рангои хушрӯ дора. Пончо турецки, ина бо дигар хелш дарозуш ҳаста. Мана и бо дароза я. Мана духтаро турецки бор агар хоҳед, марҳамат. Ана баъдан бо ҷадвойкои фасон омадагиай, куртои фасон омадагиай. Ина бинед куртои турецки вязаны 350 сомон бо арзон меша турецкиян. Ино вай ранг доран? Расветка доран? Духтарако ино ранг доран, расветка доран. Бо биёен ай пеш бинед бор ҳам қадар бисёр омадагиай духтаро. Беҳад борои фасон. Мана ира бинед чӣ хел хушрӯ. И вақте мепӯши аҷоибот хушрӯай бо ай пеш. Мана дарозай. Нависеншона бо шумода мефаҳмонанд. Касе доставка дар корай. Касе да дона дар корай. Хичонда бо нависен. Инам қарасветкои хушрӯ. Ана баъд бо духтаро иҷада новинка бисёр омадагиай. То охири навора тамошо кунед. Новинкаҳои фасони бадастай нишонтон метавам. Инаи куртора бинед вязаный дароз 300 сомон да метиҳам турецки. Мана диде вязаный дарози хушрӯ. Ина рангош. Баъд бо айзиҷа двойка тройка ҳастай духтарако. Ина рангошон омадан. Касе ки пурсида буд, марҳамат, 450 сомон то 400 сомон додистем. Ай 400 сомон то 450 сомон нархо. Хулас бо биенай пеш бинен. Баъдан шубачаҳоро пурсида будан духтарои мо. Шубачаҳо ҳамаи рангош омад духтаро. Ино чандан? 450 сомон. Бо биен арзон меша. Ина бинен чӣ хел курткаҳои фасонак тамом шуда буд. Бо бори навда омадагиай духтаракое ки омадед наёфтед, марҳамат, биёен ҷои апа истора, бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 8-ум дарвоза. Мана 8-ум дарвоза, 2-ум қатор. Инаи куртое ки новинка будан духтаро бисёр пурсиден. Медонам ки бисёриҳо омада наёфтана. Ина ҳозир бори навда бо омад. Куртоҳо чанд сомон? 250 сомон. Ай куртко чи? Беосинако 350. Ина рангошон духтаро болода. Ана баъд дуюм ряда бинен чӣ хел двойкаҳои фасони спорт стил доранд. Ино чандиян двойка дуюм ряд? 320 сомон. Вай тройка яй. Лапшара бинен чӣ хел хушрӯ. Чандай лапша? Бози ай пеш нишон метем лапшара. Ина бе ҳичи, бе сурат, бе ягончи. И чанд сомон? Юбка кофта 250 сомон бо арзон мекунанд. Хушрӯай бинен духтаро. Ина чанд та ранг омадагиай. Бо хоҳишмандо ай пеш омада. Хитон тамошо кунед. Ай кожини чанд буд? Ина кожини 320-300 сомон да метиҳанд. Юбкош кожае ё болош хушрӯ. Баъд ана куртои дароз худи. Ина новинка. Ино чанди? 250 худиё бо арзон меша. Дарозам начос дора, на? Мана духтарако. Метавонен биёен аз ҷои апа истора харидорӣ кунен. Беҳад либосои хушрӯ дора. аз боям модели фасони дига дора. Нахчон пӯшидагиян диден. То охири навора тамошо кунед, байрам нишон метем. Мана духтаро бори новинка. И чанд пул? Вай 220 сомон. Инош кожадоруш бошад. Ира бинед кожа кати омадай. 250 сомон. Мана бе кожаш 220 сомон. Кадомеш ки кожаняй диден чӣ хел хушрӯ. Иш бошад 250 сомон.
капюшонкаш кати остинаш кожаный. Mana. Inja kurtka омадагия духтаро новинка. Меравинен курткои фасон оригинал 550 сомон бо арзон меша. Ай пеш биёен бинен бо. Хулос духтарако бори ҷада бисёр омадагия. боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Марҳамат, хоҳишмандо бо ба ҳазур омада тамошо кунен. Иша бинен. Ям курткара рангошай. бори турецки будай. Мана. Баъдан туникои дарроз, балшмерка. Ино чанда? 350 сомон. Турецки дидем духтарако. Касе да туникаи турки дар кор боша. Ина размерои калон биёе ҷои апайстурада ҳастай. Арнатонуям доштай духтаро. Касе ки арнатону мехоҳа ҳастай. Ана баъд бо азанаин капюшондоро ҳаст. Эра бинен. Кожаний. Чандан ино? 250 сомон як бори дигар духтаро. Чанд та рангош ҳастай бо ай пеш омада хитон бинен. На марҳамат. Ана баъд бори новинка. Модели новинка духтарако. Ина мига ки хичон пуштаган ана моделай духтаро. Мара бинеда. Мана беҳад фасонак. Нархшон чандай? 280 сомон. Анам хе новинка. Аз пеш хушрой духтаро. Ана. Хичон пуштаган диде. Двойкаяй. Материалшон ам хушрой. Баъд стилшон фасонай. Бо хитон биёен ай пеш як маротиба тамошо кунен. боварӣ дорам маъқултон мешава. Иҷода чанд та ранг дора. Сиёҳ дора. Ина и ранг дора. Мана балотови дора. Хулас ҳамаи рангҳо ҳастай. Остинакошона бинед хеле бо перчатки боринай хемеша пуши. 280 сомон духтаро. Бо арзон мешидай. Барои вай дер накунен духтаракои хушрӯ. Аз пеш омада бинен бороя пайсторара. Духтарако ино аз 280 сомон. Ина инамудо 280 сомон киртай дарозай. Ина инош 350 сомона бо арзон мешан. Ана баъд бо двойкоҳо ҳаст. Двойкоҳо чанда? То 250 сомона. Ина двойкора метиян. Диден? 250 сомон турецкияни двойкоҳо ҳамаш. Хулас инамино борои новинкаи апайстураян. Инчунин распродажа доран духтаро. Биёен распродажаҳои беҳад фасон доран. Ин куртка омадагия, курткачои калтаи сабука ки хушрӯ. Нархшон 300 сомона. Ина 300 сомонӣ. Фасон чанд та ранг омадай. Баъд ин кожаниё омадагиян калтоо. 450 сомон. Ина. Шубо чандан? 450 сомон шуба, кожа. Ана баъд распродажа духтаро. Ин аму 300 смая? 380 мешава. Ина 280 мешава. Кожаний чанда? Кожаний 450, свети савзе, свети бисёзи балот. Чанда? 450 сомон кожаи дароз, ина свети балотови. Мана рӯз бозор даводам бисёр шуд духтаро. Мана хулоса инами борои новинка. А распродажаҳо ай чанд сма то чанд смае? Духтаро инаи ғавсо кардиганои ғавс хушрӯ 200 сомон. Дигар кирта чизе ки мебинен 100 сомонӣ. Мана боршон беҳад бисёрай. Ай пеш биёен хитон бинен. Ира бинен. Ҳамаш бори новинка. Ҳамаша распродажа. Ҳамаша распродажа мондагиан. Бина.